Ana kızlarım çok girişim. Aynen, aynen canım kızım. Bak, bak. Kız manzara küçüğüne de bakın. Hemen genelde yürü alıyor. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор. ҳар рӯз дар сомонаҳои иҷтимоӣ ҳар гуна хабарҳоро мо мешунавем. албатта баъзе аз хабарҳоро мешунавем, мебинем, инсон дар ҳайрат меафтад ва ҳеҷ бовариамон намеояд. наворе ки шумо дар рӯи экран дидестед, ин навор, яъне ки ин духтараке ки синфи 7 мехонад дар ҷумҳурии Ӯзбекистон, аллакай ира фотиҳа карда ба шавҳар дода истоданд. хуб дӯстон, наворро то охир бо диққат тамошо мекунем. маълумоти бештар дар давоми видеои мо. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва тамошобинони гиромӣ. умедворам шумо хуб ҳастед. бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. дӯстон, наворро то охир бо диққат хуб тамошо кунед, гӯш кунед ва маълумот оиди ин мавзӯъ хоҳед гирифт. дӯстон, ба хотири дигарро дидан аз шумо хоҳиш мекунем дар зери навор лайк монед ва касое ки ба канали мо меҳмон мешавед, тугмачаи подписатсияро низ зер кунед. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. наворе ки шумо дар аввал дидед ва инчунин дар рӯи экран мебинед, албатта ин навор аз саҳифаҳои иҷтимоии ҷумҳурии Ӯзбекистон гирифта шудааст. воқеае ки рости инсон дар ҳайрат меафтад. айни замон, дар асли мо, дар замони имрӯзаи мо ҳеҷ бовариамон намеояд. аммо дар дунё ҳар кору ҳар воқеаҳо шуданаш ғайриимкон аст, албатта мумкин аст. ва дӯстон, ҳаминро бояд мо дар назар гирем ки албатта ҳар як коре мешавад, ҳар як хабаре мешавад дар сомонаҳои иҷтимоӣ ва махсус аз кадом давлат буданаш шарт нест. мо аз ин пас барои шумо пешниҳод мекунем, чӣ гуна ки хабарҳои моро низ онҳо пешниҳод мекунанд. видео пурра дар телеграм-канали мо закрипит шудагӣ аст ва ссилкаи телеграм-канал дар комментарияи аввал. дӯстон, ин кӯдак ва ин духтараки синфи 7 ки шумо дар рӯи экран дида истодаед, аллакай фотиҳа карда ба шавҳар дода истоданд. ҳатто ки ба ин кор намедонам қонуни Ӯзбекистон чӣ гуна назар дорад, ё ин ки баъд аз ин воқеа чӣ гап мешавад. айни ҳол 2 рӯз мешавад ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ ин хабар нашр гардида истодааст. ҳатто ба ин кӯдак бобояш дуо карда, дуои фотиҳа дода истодааст ки то бо ҳамон ҷавоне ки оила барпо кардааст хушбахт шаванд. ростӣ ман дар аҷибу дар ҳайрат афтодам ки ин чӣ замон шуд. ҳар коре ки хоҳанд карда истодаанд. дар ин сину сол ва дар замони имрӯзаи мо бо қонуни шариат, бо қонуни ҳокимият, ин дуруст нест ки духтари синфи 7ро аллакай ба шавҳар дода истоданд. ҳо мо мешунавем бобоҳоямон, бибиҳоямон аз хурди оила барпо карданд, то ба синни калонсолӣ расидан, аллакай соҳиби 10, 12, 15, 17 фарзанд шуданд. аммо имрӯз баъзе хабарҳоро мо мешунавем, ба ақли инсоният ҳеҷ рост намеояд. дӯстон, мегӯянд ки шунидан кай бувад монанди дидан. хуб мешавад видеоро аз телеграм пурра тамошо кунед
یعنی که با زبانی خودشان هست.